ассалому алайкум хоҳарон ва бародарони азиз. зиёда аз 25 тонна озуқаву хӯроквориро дар шаҳри Москав мардои хайрхоҳи ватани мо тайёр карданд. аз санаи 26 апрел худо хоҳад тақсимотро сар мекунем. ҳар як шахсе ки муҳтоҷи хайру садақа аст, аз минтақаҳои худ ба алоқа бироед. яъне ки аз минтақаи Каширское шоссе то шоссе энтузиастов бародарои мо аз гурӯҳи Иззат Амон рақамҳои телефонашонро мебинед дар экранҳои телефони худ. марҳамат, занг занед. бародарҳое ки аз Москав берун, яъне ки Подмосковья, аз Домодедовское шоссе то ба Шолковское шоссе рақамҳои телефонашонро мебинед дар экранҳои телефони худ. радиои муҳоҷир рақамҳои телефонашон, марҳамат, ба алоқа бироед. бародару хоҳарҳое ки аз минтақаи шоссе энтузиастов то ба Ярославское шоссе зиндагӣ мекунанд, марҳамат, рақамҳои телефон дар экранҳои шумо занг занед. боқи минтақаҳои ногуфтаи Москавро рӯзҳои наздик бо рақамҳояшон муайян карда ба шумо мерасонем. ҳама каса дар моҳи шарифи Рамазон дар паноҳи Аллоҳ бошем.